гурӯҳи кории Тоҷикистону Қирғизистон шоми имрӯз яъне санаи 19 сентябри соли 2022 зимни мулоқоти навбатӣ ба мувофиқа расиданд ки оташбас пурра риоя гардида сокинони назди марзӣ дар фазои орому осуда зиндагӣ хоҳанд кард. зимни гуфтушунӣ таъкид гардид ки воқеаҳои охир дар хатти марзии давлатӣ аз ҷониби комиссияи муштарак мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор мегирад. дар асоси музокироти гурӯҳи корӣ протокол имзо гардида минбаъд дар асоси эҳтироми тарафайн ба риояи одоби неки ҳамсоядорӣ ҳама гуна нофаҳмӣ пешгирӣ карда мешавад. Мы нашли общий язык, общее понимание, подписали протокол, и мы убеждены, что наступит настоящий мир на наших государственных границах, и мы будем организовать свою деятельность по всем направлениям, по политическим, по экономическим, по социальным, по всем другим вопросам в духе интересов наших двух братских народов. Я очень надеюсь, что сегодня подписан протокол взаимопонимания, который мы зашли в нашей комиссии уважаемым Самиром Саттаровичем, будет приносить мир в наши страны. Я уверен, что мир всегда лучше, мир всегда будет, и за этот мир мы будем стараться. борух дар қалби мо аст. борух дар қалби мо метабад. борух дар қалби мо аст. мардуми ворух муваққати шумо Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. борух ҳамеша дар қалби мо аст. Тоҷикистон ба пеш. аммо ҳар касе ки ба хоки мо медарояд аз даромаданаш пушаймон мешавад. сулҳ шавад. борух дар қалби мо аст. борух дар қалби мо аст. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, мо намедонед ки бо кӣ раведу бароҳат равед, пас ширкати Сабр дар хизмати шумо аст. ширкати Сабр чандин солҳо аст ки дар ин роҳ мераванду меоянд ва шумо медонед ки ман ҳар касро реклама намекунам, аввал охир худованд, баъдан ин ака шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. барои муроҷиат шумо метавонед ки дар рӯи экран буда номерҳоро занг занед ва аз номи канали ҳамнаво занг занед, ҳатман ба шумо tahqiq ва шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад. ширкати Сабр ҳамеша дар хизмати шумо аст.